дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. Аксире ки дар ҳамиҷа мондагиам ҳами додаракмон Саиду Файздин соли таваллудиш 2004. муддати 2 ҳафта мешавад ки дар шаҳри Москва беном нишон шудагай, дар Москва кору фаъолият мекард, дар ҳамунҷа беном нишон шудагай. бародари калониш Акаш аз мо бениҳоят хоҳишу илтимос кард ки акаҷон як видео кун ҳами додармон шояд пайдо шава. ба ҳамин хотир сухан кардесем. дар ҳамиҷа аксша мондагием, бародаро хоҳиш мекунам дастгирӣ кунен, ҳамин видеоро поделиться кунен, ба тамоми ёру дӯстотон равон кунен, алал хусус бародарое ки дар Москва қарор дорен. ҳамин додара шояд дар ягон ҷо дида бошен ё ин ки медонен дар ки ҷо қарор доштанша. илтимос дар рақамҳои Акаш занг занед, дар ҳамиҷа рақамҳои телефонша мемонам. ин телефони Акаша. ин додаракмон аз ноҳияи Файзоботай, аз тарафи Файзоботай дар Москва будай 2004 таваллудш. мо хеле ки медонем бисёр видеоҳо сабаб шудагиае ки ҳамин бародарое ки гум шудагиану беном нишон шудагиан пайдо шудагиан. аз ҳамин ҳисоби видео вақте поделиться мешаву просмотри зиёд мегира, ҳаму гумгашта пайдо мешавад. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам поделиться кунен видеора, лайк монен ва ба дигаро раёӣ кунен то ин ки ҳамин додарак ҳарчи зудтар пайдо шавад. аллоҳ ёру мададгортон.